қувватулислом аввалин масҷиди ҷомеъ дар шаҳри деҳлӣ, осори таърихии замони ғуриён, рамзи пирӯзии Шаҳобиддини Ғурӣ дар набарди дуввуми Тарайн соли 1192 ва шикасти Притҳвираҷи 3. масҷид дар болои харобаҳои ибодатхона бунёд шудааст солҳои 1192 ва 1198. дар бунёди ин масҷид масолиҳи сохтмони 27 ибодатхона истифода гардидааст. тарҳаш росткунҷа, 13 гумбад, 4 саҳн ва минбари сангӣ дорад. сангҳои девор, сақф ва фарши масҷид ба василаи қалъагӣ ба ҳам васл шудаанд. сақфи толорҳо дар рӯи сутунҳо қарор доранд. чун сутунҳои ибодатгоҳ барои бунёди фазои бозу бошукӯҳ кӯтоҳ буданд, 2 ё 3 сутун дар бинои масҷид рӯи ҳам васл шудаанд. дар баъзе сутунҳо осори меъмории қадими ҳиндувон, тасвири гули садра, илоҳа ва ғайра мушоҳида мешавад. соли 1198 бо дастури Қутбиддини Ойбек атрофи шабистони масҷид бо девори истеҳкомӣ иҳота гардид. ин девор шомили тоқи баланду паҳн аст, ки дар ду тарафаш чанд ҷуфт тоқи хурдтар дорад. дар замони Илтутмиш толори намозхона ба андозаи 3 тоқ васеъ гардид. то ҳол харобаи сутун, роҳрав, катиба ва тоқҳои қисми ғарбии масҷид побарҷо аст. сутуни филизӣ ёдгории замони гуптҳо дар саҳни масҷиди қувватулислом аз оҳан ва унсурҳои дигари химиявӣ таркиб ёфта то ҳол вазн, андоза ва ранги худро нигоҳ медорад. дар мавриди сутун ду фарзия аст. якум фарзия. сутун ба унвони рамзи эҳтиром ба вишну дар назди ибодатгоҳи ӯ насб шуда будааст. баъди хароб шудани маъбади вишну сутун ҳамчунон дар назди масҷид боқӣ мондааст. эҳтимол ин дар болои ин сутун муҷассамаи илоҳа горудо насб шуда будааст. фарзияи дуюм. шояд сутун дар замони ҳукумати Анангполи ду 1051 ва 1081 сол аз макони дигар ба деҳлӣ интиқол ёфта бошад. сутун нишони ҳунари олии оҳангарони ҳинду аст. мувофиқи бовари омиёна, агар одамон дасти худро аз пушт дар атрофи сутун ҳалқа намоянд, хушбахт мешаванд. дар сутун бо хат ва забони санскрит матнҳо ҳаккокӣ карда шудааст, ки дар ин ҷо бо забони инглисӣ ва ҳиндӣ матн оварда шудааст.
алои манор бурҷи рамзӣ дар маҷмӯаи ёдгориҳои қутби манор. алои манор бояд ба поси хотири пирӯзиҳои аловуддини хилҷӣ дар даккан сохта мешуд, ки нисбат ба қутб манор 2 баробар баланд бошад. аммо пас аз фавти султон сохтмони бурҷ нотамом монд. то ҳол пойдевор ва қабати якуми манор баландияш 24,5 метр побарҷо аст. дар харобаҳои ёдгорӣ таркишҳои нопурраи сангӣ ба бурҷ ҳусни дигар мебахшанд. дарвозаи алоӣ даромадгоҳи ҷануби масҷиди қувватулислом, ки тибқи дастури аловуддини хилҷӣ соли 1296 соли 1316 бо мақсади тавсеяи бинои масҷид бунёд гардидааст. соли 1311 аввалин иншоотест, ки баландии он 17,2 метрро ташкил медиҳад, ки комилан услуби меъмории исломӣ дорад. дар тоқи ғарбии дарвоза ном ва хадамоти аловуддини хилҷӣ бо хати арабӣ ҳаккокӣ шудааст. мадрасаи алоӣ маркази таълимӣ дар шарқу ғарби масҷиди қувватулислом соли 1315 бо дастури аловуддини хилҷӣ сохта шудааст. яке аз 4 харобаи мадрасаҳое, ки пеш аз истилои муғул дар ҳинд машҳур буданд. тарҳаш ба ҳарфи г монанд ва саҳнаш росткунҷа аст. даромадгоҳаш аз шимол 2 гумбази калон ва 7 ҳуҷра дорад. оромгоҳи аловуддин дар як ҳуҷраи ҷанубии мадраса ҷойгир аст.
мақбараи имомзомин оромгоҳи рӯҳонии ислом ва намояндаи тариқати чиштия муҳаммад алӣ вафот соли 1539 дар шарқи дарвозаи алоӣ. муҳаммад алӣ дар замони искандари лудӣ аз мовароунаҳр ба ҳинд кӯч баста чанд муддат имоми масҷиди қувватулислом буд. мақбара дар замони ҳукумати ҳумоюн бар асоси сабки меъмории аҳди лудиён бунёд гардид. соли 1537 ва 1538 тарҳаш росткунҷа, сақфаш дар болои 12 сутун ва чанд панҷара қарор дорад. гумбази мақбара сангӣ ва мудаввар аст. намои дохил ва беруни мақбара бо мармар ороиш ёфтааст. қутб-манор баландтарин бурҷи хиштӣ дар ҷаҳон, баландияш 72.5 метр, намунаи барҷастаи осори меъмории замони ғурён дар Ҳинд, рамзи қудрат ва бақои номи шоҳон. мувофиқи баъзе маълумот, манор ба шарафи хоҷа қутбиддин бахтиёри Кокӣ қутб-манор номгузорӣ шуда буд. дар қисми ҷанубу шарқи саҳни масҷиди қувватулислом қарор дорад. манор чун ҷузъи таркибии қувватулислом бояд барои гуфтани аз он истифода мешуд, аммо ба сабаби баландии он муаззин аз болои боми масҷид мардумро ба намоз даъват мекард. тарҳи манор сабки меъмории бурҷи ҷом ва сиёҳпӯш дар нимрӯз шабоҳат дорад. дар сохтмони манора аз сангҳои мунаққаши сурх ва мармари сафед истифода гардид. қутри поя 13.7 метр ва бахши болои бурҷ 3 метр аст. аз 5 табақа иборат аст. дар байни ҳар ду табақа айвони мудаввар чун камарбанд манорро устувор нигоҳ медоранд. табақаҳо катиба ва ороишу нақши гуногун доранд. сохтмони табақаи аввал дар замони қутбиддин ойбек анҷом ёфта андар миён нимсутунҳои теғадору мудаввар дорад. дар катибаи ин бахш илова бар оёти қуръон аз қутбиддин ойбек ба унвони мир сипаҳсолори бузургу олишаън ва муиззиддин муҳаммади ғурӣ ба номи искандари сонӣ ёд мешавад. сохтмони табақаи дуввум, севум ва чаҳорум то замони ҳукумати Илтутмиш, яъне соли 1230 идома ёфт. атрофи табақаи дуввум барҷастагиҳои мудаввар дорад. табақаи сеюм ситорашакл ва табақаи чаҳоруму панҷум гирду устувоншакл аст. дар навиштаҷоти табақаҳои дигар номи шоҳон Илтутмиш, искандари лудӣ, фирӯзшоҳи туғлуқ ва оёти қуръон ҳаккокӣ шудааст. даромадгоҳи дохили манор аз шимол 379 зина дорад. манор чанд бор зери таъсири раъду барқ хароб гардид. бори аввал табақаи чорум дар замони фирӯзшоҳи туғлуқ тармиму бозсозӣ ва ба ду бахши алоҳида тақсим шуд, яъне соли 1369. соли 1503 искандари лудӣ баъзе бахшҳои манорро таъмир кард. соли 1803 куполи манор хароб шуд, яъне гумбади манор хароб шуд. соли 1829 зери роҳбарии Роберт Смит гумбад ё купол ва намои болои манор тармим гардид. аммо матни катиба, болои дар ва баъзе қитъаҳои санг нишон медиҳад, ки меъморони англис ба услуби қадими меъмории манор чандон ошно набудаанд. ибтидои соли 1980 зиёда аз 45 нафар дар роҳрави манор ҷон доданд ва воридшавии одамон ба дохили бино манъ гардид. соли 1993 дар рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО сабт шуд. мақбараи Илтутмиш ёдгории таърихӣ, бунёди он соли 1235 дар шимолу ғарби масҷиди қувватулислом. қисми поини ин мақбара росткунҷа ва болояш мудаввар аст. сақфаш гумбази хишт, вале бо мурури замон хароб шудааст. дар замони фирӯзшоҳи туғлуқ гумбаз бозсозӣ шуд, вале дубора фурӯ рафт. аз се тараф даромадгоҳ дорад. дар даромадгоҳи ғарбии бино се тоқ мушоҳида мешавад. намои дохилию берунии мақбара бо сангҳои сурх кошикорӣ шудааст.
ба ҷуз аз фаршу девори ғарбӣ бахшҳои дигари бино навиштаҷот доранд ки оятҳои қуръон бо хати насх ва куфӣ ҳаккокӣ шудаанд.